ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони ҳамешагии канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дураи ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 14 майи соли 2025 навор кардам бари шумо. Шояд ки мошине ки ба табъи дили мехостагид бародар кофтеста бошиву наёфтеста бошӣ, дар ҳамин навор шояд бошад. қисса кӯтоҳ, мақсад оли. Дӯстон, дар ҳамин канал нав омагиҳо ҳатман дар канал подписатсия кунед ва лайкро фаромӯш накунед. Тамошо кунед навори имрӯзаро. Дӯстон, шумо агар ки хонадорон ёки мошин ёки замин ёки ягон молу маҳсулот техника бошад, агар метавонед дар рақамҳои мо муроҷиат кунед барои савдо кардан, яъне ки барои фурӯхтан. Барои ҳамкорӣ ҳам метавонед занг бизанед. Дӯстон, инак мегзарем ба эълони якум. Бинед эълони аввал чие? Toyota Camry 2 ки ҳамин имрӯз мо даравон кардан. Ман имрӯз пешкаш шумо мегардонам бардоро. Дар шаҳри Ваҳдат аст. Бинед. Хуб, соли мошин 2010. Аби мотор 35. Танҳо бензин. Запаска балоншида аст хай. Бензини холӣ. Дӯстон, рақамҳо 4 та 0 76 326. Дӯстон, WhatsApp аст ва ҳам дастӣ. Аки бинед. Масъалаи ҳуҷҷатҳо. Дӯстон, 100%. Тонировка, утилизация ҳамаш аст. Иваз намешавад, танҳо маблағ дар кор. Кондитсионерш ях, плюс 4 балони 100%, бо плюс дига старт-стоп, безключавой доступ. Дӯстон, сиден лифт, мультирул, хулас, задни камера ҳамаш кор мекунад. Мошинча гуфтем одам ки бақаги. Я сисимш гуфте сайкамон. ҳатман айёми канали мо занг бизанед, насиб боша бо шумо арзон мекунам мета. Camry да. Дӯстон, занг бизанед, дер накунед. Хулас, ба эълони дем мегзарем. Дӯстон, як тега Астраев ки соли 1997 дар ноҳияи воса айни ҳол қарор дорад. 36 сумаш мега, бо насиб боша муомила мекунем. яъне хуб, танҳо бензин. Дӯстон, бензини холӣ. Аби моторш 1.6, коробкаш бошад механика. хулас, ҳуҷҷат 4-5 моҳи дига ҳуҷҷатш мондагӣ. алиш намешавад. утилизация ҳастай. Дӯстон, коробка механика гуфтем. 36000 мега камон, ҳатман боз муомила. 97. Бародаро, агар ки шумо мисолам хеле автомобил дошта бошен, савдош кардани бошен, мисли ҳамисона мақсад нархи средни монен, ҳам вақт зудтар савдо мешавад. Подписчико ҳатман фикри ақидатона дар комментария бинависем барои ҳамин мошинҳо. Ба эълони сеюм мегзарем. Дӯстон, агар ҳамин автомобили шумо бародар мақсад 50000 да меарзава, тахидот мегири 70 таш мемони, ҳеҷ вақт ягон подписчик ҳатто тамошо намекуна, намехарам. хоҳишмандам касе ки мошини худша равон мекуна сар аввал, нарх навои хеле ба инсофона монена, баъд мода равон кунед. хоҳишмандам аз шумо. Opel Vectra A дар ноҳияи он қарор дорад. 19000 мега. бинен 97 сол. фикр мекунем ки меарзад нархи худш. бензини холӣ, аби мотори 1.6 инжектор. WhatsApp якар дестен плюс 795 740 71 WhatsApp ҳам дастӣ. аммо ки бародаро ҳуҷҷат надора мега автомобил. хуб, мегири як та ҳуҷҷатш мекунӣ. як мошинчара ҳайке ҳолаш састаш хуб боша бародар, документш ки ҳайке ҳабагар. ба чорум эълон мегзарем. хеҷбеки дигари мақсад. Дӯстон, хуб, солиш 1993 Астраефа. ана дар ноҳияи ёбон, яъне танҳо бензин 28000 сомониш мега. боз ҳатман муомила. ака бинед. Дӯстон, якам 28 мега бо 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. чиқе ки хитон дидесен 7 моҳи дига ҳуҷҷат. холи бензин, мотори 1.6 инжектор, коробка механика, рақамҳои тисел ва ҳам дасти яка 938 37 39 38. хато накам ба фикрам. телефони дастӣ ва 934 00 99 97 99. анайда бошад WhatsApp аст. Дӯстон, 7 моҳи дига ҳуҷҷат. краскаш соза, чиқе ки хитон дидесен. чашкош безвари. Дӯстон, пускай фақат маблағ дар кор, иваз намекуне мега. ба 5 миллион мегзарем. Дӯстон, Opel Астраев дар кузофи седан. Opel Sedan, яъне дӯстон, солиш 1993 дар Данғар аст. 13000 сумаш мега. боз ҳатман муомила, газ, бензин. аби мотори 1.6 оддӣ. Дӯстон, хуб, коробка бошад механика. ҷога намекунем бародаро, открите гап мезанем. мошинча камтар дига краска талаб ҳастай, чиқе ки хитон дестен. а дигар ҳолаташ дига састаянш мақсад хуб аст, бад нест. рақамо 020 10 91 91
واتساپ яка ва ҳам дастӣ. Барда усто биги бира, агар харидор бошӣ. Усто биги бира, мақсад я исусу бисанҷ. ҳолатш хуб боша 13000 дар ҷонат зада ёхе. Ба шашум эълон мегзарем дӯстон. Боз як таги аст раиф ки соли 1993 аст дар бохтаре ки дар Қурғонтепа аст дӯстон. Чаки хидмат дистен. 27 сомаш мега боз муомила мекунем. Гази бензин дар кузови Хеҷибек, аби мотор 1.6 коробка бошад механика. Рақама 885 55 35 95 дӯстон. ҳам WhatsApp хулас ва ҳам дасти яка. ҳуҷҷатҳо бошад то 10/09 чӣ меша бардоро? 10 сентябри моҳи 9 соли 2025 ҳамиқа мақсад ҳуҷҷат дора. Бо плюс и бардоро утилизатсиям дора. шахсоне ки мақсад дар ҳақиқат харидор ҳастен, гуфтем одам харидори конкретӣ, лутфан занг бизанед. Агар харидор набошен, хоҳишмандам зангчо назанед. Дар гапзаним ягон беҳурматӣ бошад, аз шумо узри зиёд. Ба ҳафтум эълон мегзарем дӯстон. Opel Astra F соли 1992 дар Хуҷанд аст. Хуб, 16000 сомонӣ. Газ бензин ҳардаш кор мекунад, шербачо. Моторш 1.6 оддӣ ва коробкаш бошад механика. 16000 сомонӣ. Хеҷбека гуфтесай 92 солайнаки. Гуфтамонтон. Рақамон 926 боз 26 12 12 ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ. Ака бинем бардоро. Маълумоти пуррара метавонед ки хитон тариқи телефон акада занг бизанед. Утилизатсия газ плюс люки дига дора бардоро. Хулаш ба нархи худаш арзанда хиласи гап. Занг бизанем бардоро, касе харидори ҳаққӣ аст. Беҳуда занг назанем мега дига арзон намешад ба фикрам. Ба эълони ҳаштум мегзарем. Эълони ҳаштумон чӣ боша? Vectra A соли 1993 дар ноҳияи Хуросон айни ҳол қарор дорад. Амида Дона сола доштааст. Пешкаштон кардам бардоро 10000 сомонӣ. Бензин плюс газ дар кузови седан. Хуб, коробка бошад механика. Рақаму 550 65 боз 65 88. Срочно бояд буфуршимаш мега акамон. ҳолатш хуб аст. ҳуҷҷат неки надора. Аккумулятор нав харидагай. илтимос мега каси харидор астай занг бизане ки омада аз наздик мебинад чӣ хеле. Мақсад ки пул дар кора барои ҳам мефуршаш мега. Марамат кинен касе ки седан хар аст бардоро рафта як аз наздик бибинем охи. Мақултон шаб бигирен 10000 сомаш мега. Ба эълони ноҳум мегзарем. Opel Astra F ки дар шаҳри Кулоб қарор дорад, яъне ки дар Кулобҷон қарор дорад бардоро. Соли 1993 16500 сомонӣ бардоро. Ҳамин мошинаи арзон бештар пешкаштон мекунем ки тамошобино зиёд шава ва харидорҳо ҳам зиёд шава. Бензин плюс газ дар кузови седан, аби моторш 1.6 оддия бардоро. Ана иҷа бошад моторшай. Чаки хитон дестен. Агар ягон камбудӣ боша, ҳатман дар комментария бинависед. Нашоти ҳамин автомобил бардоро, коробка бошад механика, мотор 1.6. Рақаму 907 77 0301. WhatsApp яка ва ҳам дастӣ. Утилизатсия дорад. 4 баллон нав. ҳуҷҷати солонаш неки бучти гап дастай. Мотор 1.6 инжектор бардоро. Занг бизанен, срочно бояд буфурушон мега. Бо насиб боша як мусими дига арзонтон мекунам охи. Ба эълони даҳум мегзарем дӯстон. Шояд ки дӯстдорои Nexia бисёр бошад, харидорои Nexia зиёд боша бардоро. Ҳар гуна автомобилҳо шуд ки мақсад харидорҳо зиёд шаванд ва низ тамошобинон ҳам. Илоҷе мекунем навор қазиқ бигзара. Ҳамин шумо роҳат кинен бардорои ғариб мадабасе. Дар шаҳри Бохтар, яъне ки дар Қурғонтепа аст, 14 сомаш мега бардоро. Газ бензин дар кузови седанай. Дайво Nexi. Мотор 1.6 оддӣ, коробка механика аллакай ба худаш маълум. Рақам 885 55 35 WhatsApp яка ва ҳам дастӣ. Дар мошинбозори Ҳоҷи Шарифай марҳамат кинен аз наздик фақат. Каси харидор нест, лутфан беҳуда ғам натамега. Техпаспорт дорад тамом. Ба эълони 11 мегзарем дӯстон. Боз Nexi бинен. Ози нархша мегум, ҳатман дар комментария аллакай навор охир шидасай бардоро. Фигира хитатона хоҳишмандам бинависонен. Дайво Nexi соли 1996 дар Душанбе 11500 сомаш мега. Газ бензине, кузов седан, аби мотор 1.6, коробка механика.
хуб, рақамо 909520007 ватсап яка ва ҳамдастӣ дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%, 4 та баллони 80% дигар, аккумулятори нав загем. мақсад ки ҳуҷҷат надорам, як тага ҳуҷҷат мекунем, тамом, утилизатсия ҳам надорад. срочно бояд бифурӯш мегӯяд. Фақат харидоро занг бизанед. марҳамат кишед бачаҳо. дӯстон, расидем ба анҷоми барнома. хоҳишмандам видеоро лайк бонед, ҳатман дар канал обуна шед. барои реклама кардан метавонед ки муроҷиат кунед. ба шумо ташаккур мегӯям, то ҳамин дам бо мо буде яъни навори маро тамошо карда аз шумо миннатдор. то наврҳои оянда худованд ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо шер бачаҳо.